салом алейкум ҳамҷиёрони азиз 6 феврали соли 2024 меҳмони хонаи ман омаданд. ҳабибиҷон фахриддин ва суҳроб додаримо анин пандироза дасташонда якта туфа кардем бинед. пандирозаш чанд қадар 1 кило мебурад ҳазор хали лимонамо якм бор дидем рости гап ҳамин рӯз якм рӯз шуд тамом кискандар омадем хеле шод шудем аз шиносоӣ инақа ниҳолаша дига надорам ман ниҳолаша додем рафт мана ангури маникюр фингер гирифтан аз ман ангури аватар гирифтан ана ҳоли ҳаст аватар як камтар дигар мондагӣ ҳу ҳамҷода марҳамат карда биёед вақти ниҳолшинонӣ шудагӣ ҳамҷиёрони азиз вақти ниҳолшинонӣ шудагӣ додаҷон ягон гуфтани доре ана ба ҳама муроҷиат мекунед ба ҳама маслиҳат метиҳам ки аз акаи искандар ана хеле ниҳолҳои хуб доранд харидорӣ кунед баракат мебинед саломат бошед раҳмат маникюр фингера мана бинед ки ҳози ман расмаша дар қавати ҳамин эълон мемонам маникюр фингера бинед ки дарозиша 2 метр дарозӣ дорад ва ин аватараш 1 метр дарозӣ дорад ҳанун хел ҳамҷиёрони азиз омода харидорӣ кунед шумо хуш омадед